Осон. Қалашмо? Дуруст. Кора зӯрме? А. Саломатиё чӣ хел? Зӯр. Вишиме? А. Тайро чӣ хел? Чёткий ме? А. Ҳамаш зӯр, значит, а? А гуфтани гап зӯр. А. Номтон зешме? Муҳаммадалӣ. Муҳаммадалӣ. Намехеме? Чанд сол шумо, Муҳаммадалӣ? 5. Кай 5 сол шудед? Апрел. Апрел. Муҳаммадалӣ, ҳамин хонангиҳо ку, хонаве. Ҳамин чизе гӯед, сразу гиром метиҳам? Да. Да? Сразу, да? Или потом? Или потом, или да? Да. Да. А кай бигиром метиҳам? Тагон. А, Говамоя мефурӯшану якта ман ба гов харида метиҳам. Ширҷӯш. Да, подарки зӯр. Ҳа. Молодец. Ин ҳама подарки ҳамин ба қувват дасти ҳа шумо? Да. Сони вай гова калон када? Мефурӯшем. Мефурӯшӣ. Сони вай пулаш бе? Гов мегирем. Бо гов мегирӣ. А. Бо ваям калон када? Мефурӯшем. Бо мефурӯшӣ. 100 бор мегирем. 100 бор гирон фурӯхта, анавай бизнес а номакина. Тӯри. Сони пулои он ту фоида шудааст, кишпе чо мекунӣ? Зе мехарӣ? Ягон чиз. Чизе шумо маъқул? Хонанда ягон чиз набошад, гирон мебин. Вай! Пӯёки. Тӯри, молодец. Аппаи рӯзғори хона шумо будед, а? Ҳа. Да. Шумо русия хуштон ҳами? Да. Да? А как вас зовут? Меня зовут Муяминов Мамадали. Муҳаммад Али. О, молодец. Сколько вам лет? 5. 5 лет, молодец. Сексеки ёд мегирим, а, русиям? Да. Англисиям хуштон ҳами? А. Не. Неме, чуе? А. Значит, шумо русия нағзтар ёд мефтагӣ? Да. Давайте и английский. Английский. Англисиям ёд гирим бе? А. Зе гуфтӣ? What is your name? What is Зе гуфтани гап медонӣ? А. What is your name? Зе гуфтани гап? Пиёи ама чимстена. А? What is your name? Гӯ, типа ҷимши гуфтани гап де? Ӯйтон бе. А. Да? Хел неде? What is your name? Аш? Номатон зе? Муяминов Кимсамиса. Не, ман просто ве перевод додам. What is your name? Барои what is your name нағз фаҳмидан, медонӣ би чо мекунем? Арконба мерид, языковой центр. Унҷа ҳамаша чётко ке мефаҳмам. Бенид ки сен Америка бурафтагӣ. Бизнеса ҳамунҷо задосед. Гова харидосед, фурӯхтосед сон. Америка ва. Ҳозир мӯли кас ку? Мӯли одамо асабӣ шудагида, нервный. Медонед, ҳамихи одамо мешиносед? Ки? Ки намихи ту нерв? Одамои Угандай ку. Одамои ганда. Амо. Ҳамун нервный ме? А. Нее? А. Чӣ хел ҳамун маълум мешавад? Ту нервошон сразу мебирод ме? А. Ким ҳамихе? Ким буд? Ягиз ман шудам. Чо шудӣ? Касал шудам. Е, чо кард? Ва инҷон вайрон кард. А ҳозир нағз ку? Дуруст ку? А, си нағз. Нерватон биромад месоне? Фелтон омад ме? Чӯ касал шудам фите? А, нервам биомаду ҷан зиқ шуд. Е, сахт зиқ шудед ме? А. Ам чӣ хел чо кунад, ки одамон ту бо спокойный тар шавад? Барои ва барои ама ҷанг кунад, сетон дай мекунад. Ана, тӯри, сар дар мекунад. Сар дар кунад, зе мешавад соне? Адо. Адо, нерв мебирод. А. Ана, нерва биромданаш сабабаш сар дар кунидааст. Сар дар кунӣ, сабабаш зе? Ҷанг кардан, а? Ҳам без, значит, ягон дору хӯрдан накорми ё ягон хел ашӯла хоним, спокойно мешем? Не. Намешавад? Не. Инҷанда шишта сароянда оде? Да. Ҳамо шумо якчи выбор ка, ҳамуно ашӯлашона мехонед. Мешавад? Бурафтем. Якчи кадомши мегиред? Ух ты, ким ино? Ҷондӯстон. Е, ҷондӯстон мино? Анвар Ахмедов. Анвар Ахмедов. Алино ашӯлшон ҷон дӯстон неку? Зе буда ашӯлино? Зе буд? Медонед неку ашӯлшона? Ман ина пеш медидаму аешам буёмад. Ҳа, пеш медидид. Ин шиноси кӯними шумо ки? Ҳа. Ошнотонми? Не. Ҳа. Шинос неем. Бит шумо бояд чин инашон ки? Ино мешиносидми? Ино ки? Ман ина дидаги не. Ино ношинос. Тизекори ӯйтон ба ино? Афтшон тизекори ӯйтон ба? Кадом институт хондатон кадаги? Институти Сойчангиве. Институти Сойчангӣ? Да. А тизекори бидян ино? Мактаба мехонам. Мактаба мехонам? Ҳоли студент ино? Да. Ҳам бу галстуку шумо костюмки, а? Да. Да, значит студент. Да. Да, студент. Ашӯлшон медонед? Нет. Офтобак буд ку, Офтобак. Офтобак, Офтобак. Я бу гӯед чи? Аешам буёмд. Есанда набудаст, а? Ино тизекори? Ман пеш медидам, ҳозир аешам буёмад. Ҳо чото недосида кӯчова? Не. Кӯчо мӯл медид иное? Не. Бе инаша мебинам. Бе инаш чӣ хел? Бе че? Бе Бе тӯппиме? А. А, бе тӯппи. А так тӯппидор недосид пас ин бор. Охирин бор дигитон тӯппи ки будам? Да. Да. Тӯппишони киштиганди? Шинохтедми? Ким ино? Ким? Ҳоли хондидку, ҳоли хондидку шӯлшони. Ҷон дӯстон гуфтидку? Ино ҷон дӯстон ба мехонад. Ҷон дӯстона мехонад ино. Зе буд номашон? Ино ягонта десат песат бу вайми мехонамми ё мактабми? Десати ман ба ино шеф. Десати шумо ва ино шеф. Дамирбек Олимов дести Офтобакы, ино анишмове. Анишмо номаш зе дестон? Чой. Чор. Дести чор. Да, дести чор ба Ҷонбек Муродов шеф. Чо мекунад ино дуни группа? Амма ба мегӯм ки рафта шинтон ба маъни майметона жиқ накарда шинтон. Ҳаминое? Омдаги будам пештон? Не? Ҳар рӯз пешотон нада меёд? Дестанда. О таифи вай айку пиёзка мефурӯхтку. Пиёзки ледин? Пеши Дилноз. Дилноз? Фаҳмо. Унҷаам дести худтона ва? Частный. Дести худи худтонме? Гап нест. Уже десат кушодан успеть кардидми? Гове фурӯхтидми? Не, истодас хонаве. Нафурӯхту уже десата? Гап нест. Значит, нас тарс. Ман панҷсоя шавам, даздени мешад ку, шоя мешам, бо даздени мешад, сан мактаба меям. Молодец, ганда. Ҳафтсоя шавам. Ганда пайдо шудан, всё мактаба. Да. Молодец. Ино значит старости группи шумо. Шуд. Ҳамиҳо гӯед, тӯй ба ӯйтон ба чанд пул мерам? 70, 80, 90. 70, 80, 90 зин. Сомон, доллар, рубл. Пул мети? Хуб. Сони наменавоза. Ҳатто готим чи? Готим наменавоза. Чуве, неме, неме, неме. Чуве? Го бунук, гове қиби дастатон бунук мешавад. Сони микрофон қиб наметонам ва. На. Хорошо. Значит, фурӯхта пулиштим беҳтар, а? Шудаги. А чанд пул мегиранд ӯйтон ба ино? Якта говамоз буд. Дута буде. Хуб, хуб. Якта йимеси афтонда худуш, яктаз муршуд кадаш. Кагибен. Ҷанг кадиду рафта? Не худаш. Бачаш ба додам. Бачаш ба додид? На хури нефтид, не? Ҳа, тӯри, нақс кадиди. Ҳа, диетанда будигисте ва? Фарбе шудме? Искамоз буққой. Ана, ва диетанда. Хароб шуд кисте ҳозир? Якта гови аввой гифтем. Гови чӣ? Го аву. Аву? Ҳами хелакша ҳами? Зефте нига? Гове. Гову. Гове дошта наметонед ку. Говавоёя. Митафат ку. Амуне. Ва ҳами хелака. Ҳами сахташ де. Чокетон ве хариде. Хайдим хона баста монди. Баста монтон. А ҷош наҷумидост ми? Авқот? Оча бачаша назадост. Назадост ми? Ва бача мезанед ама? Не. Не ми? Не. Ва авқотчи шумо метиде? Не. Очам. Очтон. Зе мехӯрад ва о? Ем. Ем. Еме ягон су аралаш кими? Таид. Зеве? Кунҷоя ем таид. Таид ташама. Кунҷора ем таид. Обед таид. Ҳа ин се хел ва ба тақсим шуда ки де завтрак, обед, ужин. Сони сахайку сахта. Аму зе? Сахта? Ва це бошад ко? Се буд. Зе буд кириешки ме? Нони сахт. Қоқ. Қоқ. Нони қоқ ме? Мехӯрад ме ва? Не. Вай. Сони кунҷоя. Кунҷоре. Кунҷоя сахтку. Аму. Ам. Емки. Анча вес медодагисте? Ягонта ҳаққотамо боша, кӯна боша, мирхча метин гобе не. Пӯчо, пӯчо вайку. Чеку? Пӯчо. Пӯчо вай. Мирхчо пӯчоқа намехӯрад ку. Гову мехӯрад ку, гобе ме. Мурғитона ҳаме? Чанта? Аяш чанта. Бачаш я. Бачаш ки. Тухм ҳар рӯз бес бес Темизоя. Тезойдеги. Да, мурғме? Гап нест. Тухм чанта метиҳад? Аяш ози бистака деги. Бистака? Да. Гап нест. Ҳар рӯз ва тухмҳои худтон мехӯред? Бистая? Анча? Комба метиҳам, ҳама мо мехӯрем. Молодец. Иштия зӯр басте, а? Гап нест. Хонагота ягон бор шумо ҷанг кардагиме? Чизеве? Чо кардед? Укум ман кавш пӯшточаму инаме. Мишанам мене. Чува? Укотоме? А шумо худтаре ку? Ман да, ман дунумсоя, ман тавва пой тойтон истоган айку. Не истода фақат кадо. Не, накунед, накунед. Нарасид ҳозир якон. Значит, апшти кавш ҷамъ мекунанде? Да. Да. Ин даи шумо ким ёд додагӣ? Ман гӯи юсин дедӣ. Фақат дадам. Вот поэтому. Да. Шумо гурӯҳи русӣ хондосид де? Да. Значит, на русском вы хорошо понимаете, да? Ягон ошноҳо меё брата, ягон то ошнои зӯр ким номаш зе? Номаш Юсуфи Исён. Юсуф? Юсуф. Исён. Юсуфи Исён? Ҳамихел номаша? Ва вайми ошнои зӯратон ме? Тӯбаша. Тӯбаша ҳам ба ошнои зӯр. Тӯбаш набошад, ошнои зӯр не. Ҷангӣ. Ҷангӣ. Чӯ тӯбат нест гуфтади, а? Ҳа, гап нест. Ба ёри тӯ боз кунед, вай мекунед аяқ. Хуб. Аммо ба медавид як. Зӯр де, а спорт. Гап нест. Кучок мешид. Чӣ мешид? Говдатон Качок. Качок ба қувват мешид, а? Гап нест, молодец. Анчи шумоям ганда не уже. Качок спортсмен, а? Шудагӣ. Хай набошад якта Юсуфҷон ба салом гӯем? Ҳо мана унҷо камера. Салом Юсуфҷон. Салом Юсуфҷон. Тӯба тайёр кун рафтиям гӯ. Тӯба тайёр кун рафта чанд. Гап нест. Хай. Хай.